дуруд шунавандаҳои азиз, пешниҳоди шумо аудио намоиш бумбаст. муаллиф некрузи ҷалилиён. қисми 4. рухшона қобил куҷо рафт? намедонам. берун рафт. ту барои чӣ гирья мекунӣ? ҳеҷ чиз. боз чӣ гуфт? қобил мегӯянд ки ҷудо шавем. чӣ? барои чӣ? намедонам. чӣ мушкиле дошта бошад ҳозир? намедонам. ба як одам камтар пул дода буданд ки тезтар русия равем. ҳамон одам ба фикрам фиреб дода гаштааст. ҳозир дар дасташ пул дорад? не, ба фикрам кам доранд. фаҳмо нусхаи падараш себ аз дарахташ дур намеафтидааст. гузар хоб кун. ман пагоҳ ҳамроҳаш гап мезанам. агар ягон гап зад, саратро хам кун. ман худам ҳал мекунам духтарам. майлаш хонаҷон. рӯзи дигар субҳ қобил бо телефони мобилиаш занг мезанад. аз он су овози канда-кандаи пайваст нашудани алоқа меояд. ӯ чанд бор кӯшиш мекунад, натиҷа нест. дада, биёед чой хӯред? ҳозир. рухшона зарфҳои шириниро болои миз гузошт. модар низ меояд. субҳ бахайр. биёед холаҷон. қобил нахистааст? бедоранд. ҳозир меоям. гузаред шинӣ. ай ҷони момош, ай ширини момош. аминҷон, инҷа нағз ё русия? инҷо. барои чӣ? дар инҷо ман бо бачаҳо бозӣ мекунам. дар русия ҷураҳои маро очаҳояшон намегузоранд ки ҳамроҳи мо бозӣ кунанд. биё бачам, биё. чой гиред дадаҷонаш. қобил чойи дароз кардаи рухшонаро мегирад. қобил, чӣ мушкиле дорӣ бача? ҳеҷчи не оча. ман дида истодаам ки чӣ хел мушкилие дорӣ. гапзан бача. оча, ман ягон мушкилӣ надорам. хуб, агар ягон мушкилӣ надошта бошӣ, бигир, бихӯр. рухшона барои ту шириниҳои дӯстдоштаатро пухтааст. дилам ҳеҷ чиз намехоҳад. мо ҳамроҳи рухшона хонаи холаат раҳакӣ. камакак пул медодӣ. ҳозир пул надорам оча. дар хона дар сари дастурхон боз хомӯшӣ ҳукмрон аст. қобил боқимондаи чойи пиёлаашро фурӯ мебараду пиёларо рӯи миз мегузорад. қобил, медонӣ барои чӣ дадат ману туро партофта рафта буд? бача, барои он ки ба сараш мушкилӣ омада буд. бекор, бепул монд. ҳар рӯз дар хона ғурбат, ҷангу ҷанҷол. як рӯз талоқи маро дод. ҳамин хел ману ту танҳо монд. ту бепадар калон шудӣ. ҳозир ту мефаҳмӣ ки хатои дадаатро такрор карда истодаи бача. хомӯшӣ чанд рӯзи охир такрор дар рӯи дастурхон.
ман як ҷо кор дорам. Меравам меоям. بیبی برای چی دادم رو موچک نکرده رفت؟ چی؟ دادم هر وقتی که یگانجا میرفت منو انوشه رو موچک میکرد. بازیر موچک نکرده رفت. دادات بیا من چی میکنم. شیرینی بیبی دادات فراموش کرده است بچه جا. حاضر بیاید البته که مچی میکند. تو زیغ نشو بچه. همه این رفتارش از حسابی بیپولیش. اگر پول داشته باشد بچه من هیچ وقت این کارها را نمیکنه. خاله جان شاید من یگانجا کار дароям. کجا کار میدروی؟ اگر قابل فهمد دیوانه تر میشود. модар шириниеро аз рӯи миз гирифта ба даҳон мебарад ва шарақасту шикастани ширинӣ шунида мешавад. хело бомазза хӯрда исторааст. اینقدر بامزه. رخشانه лаббай хола ҷон. به سرم یک فکر آمد. чӣ хола ҷон? گوش کن. сомиёни азиз, шумо аудионамоиши бомбастро шунидед ки дар доираи лоиҳаи ковид муҳоҷират ва ватани ширкати телевизион ва радиои ватан бо кӯмаки мардуми амрико ки аз тариқи оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонида мешавад ва дар доираи чорчӯбаи лоиҳаи медиакамп аз ҷониби интернюс бо дастгирии молиявии юсаид амалӣ мегардад омода мешавад. барои муҳтавои ин аудионамоиш радиои ватан масъул буда он инъикосгари ҳатмии мавқеи юсаид ҳукумати амрико ё интернюс нест. поини қисми 4.